Причем дайджа, в чем я виноват? Гноги мара буки, да чима гнагорм, сука? Да кунут харбга твар? Муаммаджон хай байн моня Исусу буд, хай Исусу. Буд не хаст! Ту тозира ҷавоб гуфтагӣ нести. Дар кори кардагии худат мебурой ҷавоб мегӯй. 1.5 миллион рубл гуфтӣ? Хурдагиай ба Аллоҳ қасам хурдӣ? Гашти одам баровардӣ ки наздикои мара лезид кардан, дашном кардан, таҳдид кардан. Ту карди ҳами кора. Ва бо гашти гуфтӣ ки охирон видеош бо далер буд, далер рафт шишт. Чӣ гуфтанӣ будӣ дар иҷа? Ҳамаи чизо хиёл мекунӣ тамом шид? Не. Чӣ хеле ки видео да буд, ҳамин хел биромадӣ публична, ҳамин хел публична, ё ки мебурой гапота тасдиқ мекунӣ, ё ки мебурой рад мекунӣ ва бахшиш мепурсӣ. И хеле просто хиёл на ки хеле мемона места. Шумо якдигаритона ген да ҳамин гурӯҳ, да ҳамин ютуб бо хеста ҷура шидаген, бо ҳамон видеотон сука шумо туварен. ма айнаун қавму қабилаи ранги шумо нестам. қаҳрӣ шидан дар ислом ҷоиз нест. О, ма қаҳрӣ намешам. ма қатъи қаҳрӣ нестам. Лекин ма одами взаимнаем. ду чиза ма мегардонам. хубирам, бадирам. من فکر میکنم که آدم جین داره یا که خونش را سیده بعد استراز اکل برای مراجعت کنین خیجومو میکنه جین خونه استوسه پس ای پشت همین اتوری تر اکرام را چکد یک خد سازداد کدی درو واردی ای خوب نبود باور که اینا دیدی و خیزان زدن بو اینا گفته زنگ تلفن تا شما زنگ زدن زنگ تلفن تا شما زنگ زدن намекушои зангта занг занам. охир чизе ки мегум бояд ба занг бугум. Зангта букушо занг занам бугум. мекушо ё не? حالا جای معین در براسه خودم زنگ نظر بشه брас расиди хабарти. яъне ки ҳамада салом алейкум бардоро, хуш омадем ба канали SM Шарипов. Бо шумо ҳастам ма, автори канал Муҳаммад Шарипов. ҳозир мо гап задем қати рамзия дар телеграмаш, то ки вардора занг бизанем, прямой зангаш дар ҳамин ҷа намиҷида хебо буроя мо хачи гап занем ки навардош хай буд доя ҷо муайяна гуфт брам брасме вардорум вардош дар рафти сиёмка боша ма дабавид мекунем ша шумо дар баъдан сиёмка тамошо кардана мебинед. имрӯз гап мезанем дар бораи як видеое ки ма кардам дар бораи бачае ки хонаро оташ задагӣ буд ва шумо ҳамон видеоро тамошо кунед ки ҳамон видео чӣ гуна видео буд. Якумаш ки видео обзор буд. Я не думала, что ты такой дурак вообще. лайка фаромӯш накунед бародари, хеле барои канал муҳим ай. албатта ки ман намедонам бародари ин видео кай баромадагия, лекин ссилкае ки дар ма роӣ кардан дар вақти сиёмкаи видеои ма дар ҳаминҷа 11 соат пеш видео опубликоват шудагия. дар инҷа хабари пурра нест ки чӣ рух додагия, лекин мо метавонем обзор карда гап зада ки дар инҷа чӣ рух додагия, аз чӣ, аз суханое ки дар ин бача дар инҷа мегӯяд. ва дуюмаш ки видео дар асоси оне буд ки бародаро дар ма роӣ кардан, бародар ҳамира кидат кардагия, чӣ кор кардагия, маълумот пурра фаҳмо нестай. дамира куб вайкн видео кун ки чӣ гапай. акнун бародаро тамошо мекунем видеора. вақте ки одамо роӣ мекунанд мегӯянд ки пулша додагӣ нестанд, кидат чон кардагиян рабочикоай барои ҳамин кора кардагия. лекин не бародаро, бояд мо дар инҷа хуб диққат бидем. ана и гапша, ина и гапа. Что она заслужила? Зачем ты это сделал? Она заслужила. И гап дар бораи духтар рафтестай. Но далш рафтана гап дар бораи ремон рафтестай. Хушрӯ гӯш кунед ҳозир. Брат, агар дидеса боши видеора гап бор хатима алоқа бро ма хайти як барномаи хушрӯ кунам хуб ба забони худ бифаҳмоне бу дигара. Номой бачи. ва ма блогерам ба ҷое ки я одама ҷавоб медиҳӣ ки мисол хайна ма фикр мекунам и хеле бо як кас дига менависад. уша мегӯяд хай ма фикр мекунам у хеле як кас дига менависад. ҳар як одам имконияти фикри шахсӣ хиша гуфтан дора, албатта дора. ва ма чем ай ҳар як одама адел гуфтан, ма да хубтарае ки бибурам видео кунам, прямо видео кунам ва дар ҳамон ҷа бугум. ва дар видео тамошо кунем ки ма чӣ гуфтагием. дар видео тамошо кунем ки ма дар бораи ҳамон оташзадагӣ чӣ гуфтагием. Но далш рафтана гап дар бораи ремон рафтеса. хушрӯ гӯш кунед ҳозир. брат, агар дидеса боши видеора гап бор хатима алоқа бро ма хайти як барномаи хушрӯ кунам хуб ба забони худ бифаҳмоне бу дигара. видеоро тамошо кардем ва аз хулосаҳое ки дар ҳам бача дар ҳам ҷа гап задеса аз ҳамон хулоса бароварда ва фикри худ мувофиқи ҳамӣ гуфтам ки мумкина ҳамин хел боша. но хубтараш барои хубтар фаҳмидан ҳамин бачае ки худаш ягон одами вообще наздикаш не, худи ҳамин бача даже
ма тайёрам ки бибуро брат қатима алоқа ки то ки ҳолата хубтар бо бифаҳмонем дар мардум. Брат, агар дидаста боши видеоро габор қатима алоқа бирома қайти як барномаи хушрӯ кунам хиб бо ба забони хид бифаҳмоне бо дигарай. Яъне ки ма ключ намондам дар ин ҳолат ва баъдан баъди одаме ки баромада як кунтае ки дар рамзияи кунте баромада ухе гапҳо задаистам, кунтеҳо шуморо ма гуфтестам. Чӣ ба дар ма намебироен? Дар ҳоле ки дар хиди ҳамун видео ма гуфтагим ки хиди ҳамун одама буброя қатима гап зана. Брат, агар дидаста боши видеоро габор қатима алоқа бирома қайти як барномаи хушрӯ кунам хиб бо ба забони хид бифаҳмоне бо дигарай. Хиди ҳамун одама даже ва ту меброи ким кадом намедонам кунте дар кунтаи дигарит Рамазон Холиқов меганша рани ки Рамзия Ортиқова номуш оригиналш дау меброен бо хе гап мезанем ва иш як тараф места тамам одам биромадагиай. Акри шумо мебинен ки одаме ки дау биромадагиай чихе гап мезанад номи Муҳаммад Шарипов ва одаме ки ай номи ҳамун одами хонасӯзондаги меброяо қати Муҳаммад Шарипов худаш чихе гап мезанад. Оли ма дай одам пурсидагим ки ҳами одам ти дамиҷа даужа хе гуфтаги да қати май хе гуфтаги ва ҳоли мо гӯш мекунем видеои и бародарам ки чӣ гуфтагиай ва ба хулоса бирорен ки оне ки Рамзия Ортиқова мега ки я чира нофаҳмида ночи нокарда и хе гап мезани хе чӣ мекунӣ чизере ки ман намедонистам предположение кардем ку мебинем ки предположение ма ба ҳолати воқеӣ чанд қадар алоқамандӣ дорад. Хона соҳиби хона духтарай ва дар вақти ремонти и бачаам дамҷа будагиай. Барои чӣ будагиай? Ҳамчун коргар, ҳамчун рабочӣ, ҳамчун ки нигоҳ кунед. Не, ҳамчун коргар не, далчи гӯш кунед. Яъне ки ба фаҳмидагии ма и хона метавонад ки хонаи арӯси ҳамин бача боша ки дар як ҷояги дар ремонт пемон карданашам и бача ёрдам кардагиай барои хонаи хичуна хонаи арӯсша ва бо ягон каси дига хати крутид вертид кардагиай и омада хонаро дар додагиай. Действительно ҳоли бо ма видеоиш ҳаста даиҷа ки дар интернет вообще неста дав видео якм кардаги ма ва и одам худаш партофтагиай ки и видеоро ҳам бачаи сӯзондаги кардагию да рӯй кардагиай ау дигари дар интернет партофтаги не бо беғарзаи бо як видео дига. Пеш ай давоми видеоро тамошо кардан хубтар фаҳмидан Рамзия Ортиқова бештар аламаш карда дар чӣ мегаи не қадараш ама гӯш кардам ҳамун ҷоешаки вай интегратсия сарт ҳамин қадар вайрон будае ки мақсад ягон хуни ҷамъшидагӣ дори ягон чиз дори бира ҳиҷома кун. Яъне ки вақти ҳиҷома кардан да мақсади ма ки бира ором ша ва чизое ки гуфтам барои ту барои мусалмонон дар кор мешава лавозимотҳои динӣ яъне китоби Қуръон тасбеҳ мақсад бира сарат вайронай кам тарихта ором ки ҳиҷома ки асабӣ шидагӣ дар ин ҳолат любой кас боша асабӣ мешава ва лавозимотҳои динӣ ки ҳаст биги китоби Қуръона сура бихон ором ша спокоит ша. Ҳамин гапи ма хатоае? Албатта хато нест. ва дар борае ки ин одам чӣ кор кардаги аст чӣ кор кардаги аст ҳоз дар неша гап мезанем ва основной чизе ки Рамзия Ортиқовро ба амбит кард ин реклама буд. Рекламае ки ма кардам дар видео ва дар ҳамҷо гуфтагие ки се реклама кардагия ва ба муносибати ҳамӣ марҳамат бародаро агар ки дар шумо билети арзон дар кор боша ё ин ки тафтиш кардани ҳуҷҷат ва ҳамчунин гузаштани граница ба тавассути ҳавопаймо метавонед шумо ба ширкати парвоз авиа муроҷиат кунед. Марҳамат рақамҳошон дар болои экрани шумо. Билетҳошон аз дига авиакассаҳо 100% арзонае, но ба шарте ки агар шумо муроҷиат карданда промокоди Шарипова истифода барен. Яъне ки занг мезанем мега номи Муҳаммад Шарипов. Я реклама шида, Рамзия мега ки се та реклама задай. Так, дуюм реклама. Агар ки шумо граница гузаштан бихоҳед ба тавассути такси, мошини майда граница Қазоқистон рафта меоен. Мошинои майда культурна чиста тозак, мошинои замонавӣ. Марҳамат ин рақамо даташида. Далши ранги Рамзия ҷинзада боши набоши фарқ надора. Любой одам метавонад ки брава. Но фақат кунтеҳо нараванд. Барои ки дар оҷа кунтеҳо неста, мақсад Рамзия наметавонед рафта дар оҷа. Ту да худ нестай. Намедонам як кунтеҳи дигаша чихе дар оҷа раҳ додагиан, я бор рафтаги ҳиҷомаш кардагиан, ин лангулӣ буд. Мумкине ки намедонистанд дар он вақт. Яъне ки ширкати Шифо ҳиҷома ба евази 10900 рубл тра 10 лавозимоти диниро ки аз тасбеҳи оддию электрони сар карда ба ҷойнамози оддию кожани то китоби Қуръона ба даст оварда метавонӣ 10 тамхи ашёра ва бо ба сари ашёра рафтан тра ҳиҷома фита бочка массаж карда роҳӣ мекунам бепул албатта ва ҳамаи ба муносибати моҳи шарифи Рамазон кардагия барои хотир шанса аз даст натен. Се реклама шида. Так. чорум мухлисои ҷанговар бозингаро шумо метавонед ки дар шуғли дӯстдоштаи худтон пул кор кунед. Ссилка дар якум комментария. Так. Наушники бародаро, наушникои беспроводной шумо метавонед ки ба даст биёрен ай магазини короче ягон магазин бирен бихарен. Чандташи? Панҷум. Поставка. Поставка беҳтарин барои телефон мондан. Метавонед шумо телефонтона монен, метавонед телефонтона ховонаки монен. Метавонед маҳкамаш кунен, майда таксиятон занен, метавонед ҳуиш кунен. Чени киси Рамзия мешава ин қадаре майда ва ширкати Вендехембензен
метонин ба даст биёрен аз ширкати Венхем Бензин. Марҳамат. Ссилкаш дар ягон ҷо ҳаст. Метонин дастгирӣ кунен, метонин харидорӣ кунен. Силиндровый освещение. Мисол мас барои одамои ба мисли Рамзия боша, дар қафошон заданда дар кор мешава. Мақсад дар розиш ҳаҷмш туғри мераса мегира. Ира метонин ба даст биёрен источники ҳастай Муҳаммад Шарипов. Муроҷиат кунен, арендатон метон. Так, чанд шид? Киви идентификация. Шумо метонен ки идентификация кунен киви кошелёкотона. Марҳамат муроҷиат кунен ба Telegram канал да группаи бешаи Палангон дар оҷа ба шумо кӯмак мерасонанд. Ҷин зада бошен агар ҳастай дар оҷа админ даҳшат метона ҷинотона брора. Ҳафтум реклама шид. Бо чи ай реклама? Задни приводноё. Метонен шумо брен массаж кунен, задни приводноёро фақат массаж мекуна ва хичам кам-кам қабултон мекуна. Марҳамат Рамзия массаж. Рақамош дар амиҷа ҳастай. Дар амиҷа ҳастай муроҷиат кунен. Ва даи параш бо ҳастай иш задни приводно иш лангули. Так, бо ки бо чандум реклама шид? Короче, ов манбаи ҳаёт аст. Бихӯрен. Короче, дар амиҷа бардоро рекламаҳо ба поён расид. Анаку сар мекунем дар бораи видео дигараш. Одаме ки дар Рамзия Ортиқова яъне ки мебарояд, ман намедонам ки ин одам ҳамо ҳастай ё ин ки ун неста ё ин ки дига одамай. Ва ози о одама ман худша гуфтагием ки ҳамаи видеое ки дар Рамзия ози ҳам кардак ҳамаи одам ҳамо одам худти гуфтагием ша ози прочитат кардаги нестай. Бихона? На, бихона. Хай шумо намебинен? Бихона ҷавоб метем. Но мақсад намебинен, лекин ман дар ҷа мемонам. Гӯш мекунем. Якум чӣ менависа ёдам? Салом алайкум. Тенҷи хуби бародар Шарипов. Ман маълумот дорам барои ҳамон бачае ки хонаро алов зада буд. Яъне ки ин гапҳо мувофиқи дархости худи ман ки худи ман 100% гарантия дода, ёне ки ӯ бачаро ба ягон кор гунаҳгор карда ё ки бегуноҳ карда ягон чиз гуфтагӣ нестам. Фақат гуфтагием ки дархост карда буданд ки ҳамира кидат карда ё ки ягон чиз дига. Ман гуфтам ба фикри ман ки гап дар бораи кидат нестай. Ва ман қадар гуфтам мумкин ай ки ҳамин қадар мефаҳмам ай хотире ки мега ки дар оҷа уна духта қати любовникаш. На это всё. Теперь будешь своим любовником. Ва аз ҳамин хотир ман гуфтам ки гап дар сари духтар рафтааст ки ин хонаи ҳамун духтарай ва чӣ кори дар ин ба ин шидагиай ки натиҷа ҳамин хел кор оварда расондагиай. Ва акун нигоҳ мекунем ҳолати воқеиша. Во ҳамирам ҳолати 90% воқеиша ки ҳолати воқеи ира ман аз худи ҳамин бачае ки ҳамин хонаро алов сардодагиай, агар мувофиқи наидани гуфтесан ки ҳоло маҳкамай, агар ки озод шид, дар оянда шумо мебинем бародаро. Ҳамин худи ҳамин бачаро ман даъват мекунем, қатиш мешинем, суҳбат мекунем, гап мезанем, не Рамзияро кунша фис мекунем. Инайрам аждат кунем шумо. Та гӯш мекунем ки бачае ки голоса дар ман рой кардак чӣ мега. Салом алейкум, ака созин тенҷи. Нашуд яму бачае ки алов зада буд хонара. Мақсад у қатӣ мо буд бачаҳои айёвон будан дар город Кашира Подмосковӣ. Ака у бача ягон ҷин зада набуд, ягон майрашка, ягон чишане. У бача ҳамин хонара айнол соз карда қатӣ яму занак ки урус я москвичка буд. Ам рӯзои бозор меомад, шанбе бозору бо мерафт. Ин бача дар ҳамон хонара айнол соз кард, ҳамаша криша пришаша ҳамаша соз кард, қатию закс дошт, гражданство да подават кард, вид на жительство гирифт. Шабо кам-кам такси мезада. ҳамун занак ба номи худаш мошинаш гирифт кредит, короче 2 миллион да кредит гирифт. ҳамин хундаёи 2023 навш гирифт, бечора шабо кор мекард. Нашоти хундай мошина гуфта хундай, ҳозир мо мошине ки дар видео сӯзондагиай уро мебинем бо. Ва оне ки мега ки биромадаю ай пушти и одамо сум кор мекунанд ё ки дига ман блогерам, ман дар видеом реклама дорам, вай фарқиш чи ай ма чи видеоро кардагим. Ту дар видеои Фаластин реклама мондеси, ту хуни пули хуни хурдеси, ту хуни мурдара хурдеси. Рамзият гроба ман мекуна мемона, шумо хун хурдеси. Рекламаеро ки ман мемонам дар видеом, ман мешинам сёмка мекунам, меҳнат мекунам, вақт сарф мекунам, монтаж мекунам, ӯ ҳаққи май. Ай одам дар ҷа одаме ки дар чи баромадагие ки айшоти и мехӯранд, айшоти ӯ неста. И видеоеро ки ман гирифтам, ман ай телефони ӯ шахс нагирифтам. Фаҳмидӣ? Ман ай телефони ӯ шахс нагирифтам. Видеои публични ай. Видеоеро ки дар ман рой кардан, ссилкаш дар дига видео буд, дар дига ютуб буд. Ҳамроҳи шумо ҳоло сар мекунем аз якум видеое ки дар ман фиристодан.
ва ти кунтаи рамзия гуфтаисти ки як чанд блогери дигар ба мисли ами хотир кард ба мисли ами вори кардагиам ва ӯ одами ту мас муҳаммад мегӯяд чӣ ба дигар блогерро гап назадисти кори кардаги ма видеои ма паҳн кардани видео як одами дигар нест видеои кас аллакай паҳнае ки маълумот надора ма гирифта камтар дар борааш гап задагим фикрҳои худ ма баён кардагим ва дархост кардагим ки агар имкон боша дар ҳамин бора гап рафтеста ки ҳол одамо намедонанд чӣ гапай соҳиби ҳамин видео худаш реалӣ боша қатимо алоқа бурем то ки як равшанӣ бидозем хубтар дар ҳамин бора барои оне ки ти кора кардеси ва барои он чизе ки ти рафта шиштанда теорӣ арзандаи ӯ нест яъне ки ба фаҳмидагии ма ин хона метавонад ки хонаи арӯси ҳамин бача боша ки дар як ҷояги дар ремон пемон карданшам ин бача ёрдам кардагиай барои хонаи хичонак хонаи арӯсшак ва бо ягон каси дигар хати крутид вертид кардагиай ин омада хонара дар додагиай ҳамин қадар мо метавонем хулоса барорем ва инам вероятности 100% надорад яъне ки аз гуфтаҳои амиё мо метавонем чунин хулоса барорем лекин агари бародар боша свобод набоша умедворем ки озоди ту озод бошӣ сразу мо дар алоқа буро ки чӣ гапайда иҷа видео баромадагиай дар интернет 28 феврали соли 2024 кунут хар буга рамзия қанчиқ кисте кредити мошинша меспорида кредити мошинша як сол ношида поли пагасид кард поли споридаш короче хона понара ҳамара соз кард худаш бача строитель буд қати акал додар шумора мебурд ёрдамаш медодем ҳама каса соз кард хонара короче вақти занак дид ҳамаи чиз соз шидака ҳамаи чиз вақти соз шиду бачара гуфт ки короче биги лоқ парта биза бира дига ма қатита зиндагӣ карда намехоҳам анака нигоҳ кунед ин информатсия ҳастае ки официални информатсия ки ин одам гуфтеса бо маирам ҳоло ҳам официални гуфта дар ям нуқта намонам барое ки одам хиди ҳамун одам нест яъне ки бинен чизи мара тактикаи ма чӣ хелиай якум видеои ман нуқтамондаги видео нест ки ман 100% нагуфтам ин ами хеле 100% шудагия ҳамин қадар мо метавонем хулоса барорем ва инам вероятности 100% надорад дар ҳамҷа ман дархост кардам хиди ҳамин одама ва дар ин одам гапои наки одам мега дар инҷа ма 100% нуқта намемонам ки ин ами хе мега ҳамин хе бидай ранги ти рамзия ки 1 миллион ё одам гуфта ки биромад ки муҳаммад кидат кардагия то ҳозир ти доказат карда наметавонӣ ва боз гуфтеси ки хай байни мо айзусу буд байни мо ягон чи тоза нашидай фаҳмидӣ ман ин группировкаи шумо нестам ки идита бугоен бабо ҷурашен фаҳмидӣ ма фуромӯш намекунем иҷ вақт бадира ва ма то муддатона талаб мекунам ай шумо бахшиша ё бахшиш ё доказат ҷавоб мегин мози пака хапам ягон чи накардасам маънои ӯро надорад ки оли ҳама тинч дай ози ма кор дорам ози ма кор дорам ози тинч нашидай корои мо ва далчи чира гуфтани будам история ки гуфтеса как будто официальниша мисол чанд қадариша ки метавона официальни боша яъне ки ҳолати шидагира бо мегум ҳолати шидагира бача худаш медонам но ма предположение кардаги мара нигоҳ кунем ки аз ин ҳолат чӣ фарқия дорад ҳама каса соз кард хонара короче вақти занак дид ҳамаи чиз соз шидака ҳамаи чиз вақти соз шиду бачара гуфт ки короче биги лоқ парта биза бира дига ма қатита зиндагӣ карда намехоҳам ин хона метавонад ки хонаи арӯси ҳамин бача боша ки дар як ҷояги дар ремон пемон карданшам ин бача ёрдам кардагиай барои хонаи хичонак хонаи арӯсшак ва бо ягон каси дигар хати крутид вертид кардагиай ин омада хонара дар додагиай ҳамин қадар мо метавонем хулоса барорем ва инам вероятности 100% надорад пас сути ҳамин хелай худаш наи бача гуфтестай ки вақте ки ремонти хона буд чӣ худа омад гуфтеш ки давайте да ҷавоб ва нигоҳ мекунем мо ки дар дуруни ӯ мошин худи ҳамин бача гуфтестай ки унаоҷа любовникаш яъне ки предположение карда метавонем бо нуқта намемонам предположение карда метавонем ки ӯ духта я бақаи дигара меёва ин бачара сир мекуна метавонем ҳам хе предположение карда метавонем ва ин ҳам фикри моай предположение ва мо ҳаққи предполагат кардан дорем ва 100% ин бача худаш ки баромад ман даъватш мекунам гап мезанам яъне ки наи бача гуфтесае ки ӯ гуфтаиша ки барои чӣ ма бояд бирам барои чӣ дошем мега ки духта гуфт ки карочи ҳам хели не ҷавоб бигира худи бача моро гуфта метавона карочи ҳам хели чӣ хели яъне ки ҷидо мешаванд барои чӣ парен ай духта ҷидо мешава духта ай парен ҷидо мешава ба кадом мақсад
причино дар байн ҳар гуна шида метавонад ва сабабаш ҷидо шидан ва ин бача дар аввали видеош мегӯяд ки сабабаш рашк несту сабабаш не ин бача худаш ҳам намедонад ин бачаи голос муд худш ҳам намедонад ки рашк гуфтани чия сабабаш рашк не ай рашк да баттар яъне ки агар ки ман дар оҷо гуфта бошам ки сабабаш рашк и бо ма камтар ҳодисаро бо мулоимтар кардагим агар ки ман рашк гуфта бошам ман нагуфтам груба накардам гуфта бугум ки задена пиши дар сирш кардиан даша тар задиан машинша қати хона гирифтан дина хуй гуфтанша ба бача омада алоз сар дода ҳама хе мегуфтам бояд шибо хима иқаменат кадам оро чи кадам хона соз кадам декаса карочи узанак неда бги чизота бобро бра гуфта ха майли мебро мерам қалам машин мабте сидзанам ризқ рӯзима биёвам гуфта не як машин починамон клитои машина да мара бте бзабра دیگه نیویجم من خط زندگی نمیکنم وید نجی تسواتم انونیلوات میکنم بعدی بچه گفته شبه خیلی میکنی گفته هم خیلی کراچی ایرگاپا با تلفن فهمیدین چرا یعنی که بچه گفته چی به خیلی میکنی گفته هم خیلی یعنی که او دختر گفته هم خیلی یعنی که جواب ناپورای ایرا خودی همو بچه وقتی که برومد همو خودش میتونه فهمونده که بگه کی چی گپه و اونی که ما دای برا گپ بزنیم یا که نمیزنیم ما حق داریم نداریم ما 100% حق دارم و любой закон ایرا بازریوات کنم چون که ویدیو ایرا ما گرفتگیم که در открытый доступ در публичный ای تلفنی اونه گفته ما خیروزی شنبه بزرگ بیو اومدی بیو با خونه تا مصلحت کنیم او بچه دمی خونه می زنک بدم ما خونه را سوز کاگی بدوخی دمی زندگی میکرد و زنک روز شنبه بزرگ می اومد بعد وقتی اومدنش میشوه قطعا مردک میوه اونم کامیرا دا استودگی دا او پارا استودگی نمیه نزدیکی خونه نمیه یعنی که گوش کردین این هم میگه قطعا مردک میاد و او بچه خچم گفته که любовникش دا اونجا اما گوش کنین که предположение ما از این حادثه ها چی فرق داره چی فرقیت داره اونی که ما предполагать کردم و انالیزировать کردم از گفته های خودم بچه چی فرقیت داره چرا مالیش نگفتم رمزیه دکونت خراب چرا مالیش نگفتم اونی را که گفتم که سرت خیلی هم وایرام ده برای هجومه که ها действительно از خونه سرش کردین دیگه به قرار آورده این قدر ریمون کرده این قدر مهنت کرده دوجا سرش действительно وایران میشه و این گپ ماما ابرد نمیگیرم سرش действительно وایران میشه و یگان خونی جمع شدگی گفتم برای هجومه که برای وای مساج کو دیگه که وقتی که همه آدم سرش که وایران شید هم در خون استفاده میکنه هم در همه چی و این پروسیدوری که در اینجا میکنن همه عصب آدم آرام میکنن چی چیزی نی تو گفتم ما دکونت خراب گسته گفتاش بیو کای کو ماسیات کنه مقصد ماشین بگیرم ما مایلی خونایی که من مهنت کردم سوز کردم تو بگیرشون مایلی نیدا کاروچی ماشین پوشین همارا میگیرم تو برو برای خونه بعدی بچه دیگه ترپید نکرد خونه را علاو زد پیش ماشین تا تنی دروازه ماشین مونده همارا علاو زده گفت که انکه بیو سورپرایز قبول کرد بعد بچه وزی در سیزوه باید موی مایده ساری سودش ببرورن برای اونقا اکا او بچه بینواد نیست او بچه قطعی ما گشتگی قطعی ما میشه خیلی شدیه 15-20 سال شد همی یعنی که در سیزو اینجا باید سر سود بیروه هم گفته که وینواد نیست و ما هم نگفتیم که وینواد های ما هم در یگان جا نگفتیم که بچه وینواد های و ما تفسیه های خودمون دادیم که برادرها چه خیلی که باشه نباشه چی کاری که میکنن نمیکنن ارزنده نیست که با همه خاطر تو بخیزی برای حیات ابو سوزانی و گفتم که خانه سوزاندن همه بچه حیات خودش سوزاندن شدگی که در حالی که من نمیدونستم که بچه در سیزو در وقت و امروز یه آدم تصدیق میکنه که در سیزو گپی ما доказать داشت تصدیق بود و نصیحتی که من در اونجا کردم کجاش خطا گیه یعنی که ویدیو ما پسلا بود با دیگه آدمو با خودی برادرم ببین اگر بیا قطیمو گپ زنیم با ما قطی جوز بیا که بعد ان شاء الله که میبره که برو اومد که گپ زدیم با ما داخلشم با گپ دارم و چه مینه شستیورکو این بچه 100% میفهمه ماره و پسلا ما برای دیگه آدم بود که در این حالت هر کس هم میگرده و تی رمزیه گفته استی که باید میرفت فلان کارش میکرد این ترش میکرد و ترش میکرد یعنی که ما گفته استم که باید نمیکرد چون که حیاتش سوزونده است و تو باشی میگوی که خوبش کرد باید میکرد ایده با ترش میکرد یعنی که تو توصیه داده استی آدم‌ها را که برون بشینن یعنی کاری را که همین بچه کرد در نتیجهش رفت شیشت
تو هم تفسیر داشتی که ایدا بدترش همه کردن، یعنی که با گفتی که با ایدا سخت‌تر میشتن. تو کی را نصیحت میکنی کنته؟ یگان گناه نداره، این همی گناهش هم که خیلی مقصد زور شما برای که او بچه شوا تاکسی میزد، روزو فقط همون خانه را ریمون میکرد و خانه بابشه خانه نبوده، همشه همی خودش ریمون کرد. انا برای هم که ویدیوی اول علاو زبط با ما را روی کبد، اما ویدیوش هم هسته. این ویدیوی که از شما پارت افتین در اینترنت، این ویدیوش نمید 2 روز پیش برومگیره، ایرا کم همسایشون کامرا کدگی های همون وقت بعد این نو برامدی ویدیو شما. مقصد از من میتونم اون ویدیو اول شقتی همی ویدیو هر شروعی کنم. یکم خیلی دیگه هایش که بچه یکم چی نیسته، یکم بینواد نیسته، بینواد و زنک باقی در امان خدا باشه. علیکم سلام، رحمت برای اینفورماسیه. نه من میدونم، من همکو بچه را بینواد نکردم، در همجا گفتم که مقصد حیاتی خودش سوزوندگیه. главный گپ در چیه که حیاتی خودش سوزوندگیه و همون خداش هم предполагать کردم که گپ قطعاً مثال برای کار کرده. جا بسیار آدم‌ها جای گفتگی بودن که وقتی روی کردن که ممکنه خونه ریمون کرده و سومی ریمون چه ندادیم. من گفتم اینجا دخته داخل داره، مثال قطعی دخته چی проблемай کردگی. Значит, که مثال не то, что просто خیانت نه، هم خیانت هم خونه پونه را مقصد بگذاره هم چه گرفتگی چه گفتی به هیچی مونده ایدی نخوی کردنی بدهشه. Действительно, баша дай виноват нест, фақат хатогиш ки мисол ҳаёти хачадай немисол дастизоштагия. Действительно. Тамошо кунед ки одам мебура аз тарафи ҳамун қатима чи хега мезана, ман чи мефаҳмонамша ва ҳамун гапҳои худам ки дар видео гуфтагим худча мегум ва ё одам ягон чи против гуфта наметавона. Ва мебуроя ҳами боша ё дига одам боша, ман намедонам, бозира присестам қати рамзия чим чи дига, рамзия чим чи дига. Чи хует накарден шумо? Мози рамзияро ма гуфтагим мози бубуроя зангда. ва одаме ки дар ҳамҷо гуфтаисти ку ма ту дасуда кунат харб гай телеграм канали ма дар якум комментария мондагай буро қадима габза твари банути гандон хеле ҳам аламоварам аз табге мешава нисбати муҷир ки ӯ каминат карда қачи карда беғарз оне ки бо хиёнатш кардиян мисол палубон бо хиёнатш кардаги дар дури мошин штаги ӯ ягон ба қай дигаре офтаги баъд ира динахӯй кардаги бо боло идам масад просто бубро брада да куча мондаиша. Действительно ки удам обид намешава. Гап нест брат маълумотош боша, дига видеош ҳамаша рӯй ки ва видеои дига мақсад маълумоти пуррақати хубтар мерасонем. Барои ки мисол дар комментариям я одам мега ки пулша гидат карда, я одам дига ячи дига мега барои чӣ хотир ки видеош ки дар интернет ҳастай источники пурра нестай да маълумота мепартоям, мақсад гуфтагӣ нестай чӣ гапай чӣ корш дига. Фаҳмидастин? یعنی که ما در همینجا هم درخواست کرده استم که معلومات که باشه چیکنیم برسونیم، یعنی که نه ما معلوماتی پورا گفتگیم شه نه او گفت ما ویدیو ما предположение و فکرای خودمون گفته استیم و ما در بام گفته استم برای اعصابی نه توپوی در روی تنکا زندگی میکردگیو. گفتم که برادر اگر که خود ببینی بیا برو قطیمو گپ زنیم همین حادثه را روشن‌تر کنیم. так این برادر ویدیو روی کردک. так این برادر ویدیو روی کرد و ما در اینجا نگاه میکنیم ویدیو را. در اینجا ماشین دیده میشه و شما در اکران میبینیم. ما دیده تماشا میکنیم. این ویدیو ای دیم ویدیو شام ویدیو را که ما کردگیم همراه با همی روی کردگی که این ویدیو را ما ای تلفن شخصی اگوندم نگیرسام ای اینترنت در открытый публичный چخیلی که رمزی هم با میگه در همونجا که ای 5 دیگه ده همه جو причем дайджа в чем я виноват гноҳи мара бу ки да чӣ маг нагорам сука да кунут харбга твар ва ҳеҷ вақт хеле муҳаммадҷон хай байн мония исусу буд хайсусу буд не ҳаст. ту то ҳозира ҷавоб гуфтагӣ нестӣ. дар кори кардагии худат мебуроӣ ҷавоб мегӯӣ ё мебуроӣ доказат мекунӣ ки ту биромадӣ мара тӯҳмат кардӣ дар вес мир дар вес ютуб, яъне ки вес мир дар не ютуби тоҷикида
1.5 миллион рубл гуфти хурдагиай ба Аллоҳ қасам хурди диздагиай гуфти гирехта Англия рафтагиай. фаҳмидӣ? иша як тараф. гашти одам баровардӣ ки наздикои мара лезид кардан, дашном кардан, таҳдид кардан. ту карди ҳами кора. ва бо гашти гуфтӣ ки охирон видеош бо далер буд, далер рафт шишт. чӣ гуфтанӣ буди дар иҷа? ҳамаи чизо хиёл мекунӣ тамом шид? Не. чӣ хеле ки видео да буд, ҳамин хел биромадӣ публична, ҳамин хел публична, ё ки меброи гапота тасдиқ мекунӣ, ё ки меброи рад мекунӣ ва бахшиш мепирсӣ. сука бро ё тасдиқ ё бро рад ки бахшиш пирс. и хеле просто хиёл наки хеле мемона места. шумо якдигаритона гойдагиен дар ҳамин гурӯҳ, дар ҳамин ютуб бо хеста ҷура шидагиен, бо ҳамун видеотон ҳаст. сука шумо туварен. ма айну намуд қавму қабилаи ранги шумо нестам. фаҳмидӣ? ма айну намуд қавму қабилаи ранги шумо нестам. ма ҳеҷ вақт бадира фуромӯш намекунам. ду чиза ма ҳеҷ вақт фуромӯш намекунам. хубира ва бадира. қаҳрӣ шидан дар ислом ҷоиз нест. ма қаҳрӣ намешам. ма қатъи қаҳрӣ нестам. леки ма одами взаимнаем. ду чиза ма мегардонам. хубирам, бадирам. ин акай нами видеои ҳамун кори шидагия якум видеошу намои наиш деюм видеоша хайхел дар интернет вайкай диди науш ҳамун дар дода сразу модароӣ када гуфт ки бачаҳои шарда бисёр бачаҳо зан доранам хеле хона кадагиян мақсад гуфт ки бачаҳоро ишон теда мақсадам хеле ашоташуна бигиран ки пато ба хубира нестан. ина хеле кор кад мара инама иданам хеле сюрприз кардам. яъне ки нигоҳ кунед, худи бачара, худи ҳамин одаме ки ҳамин кора кардагия ба мувофиқи гуфтаи ҳамин ҷураш ки дархости худшае ки видеора кардае роӣ кардае ва гуфтае ба дигаро бирасонае ки чунин ҳолат ҳастанд. ҳамин хел ҳолатда короче хутонш навидем чӣ гуфт. мақсади худи ҳамин бача паҳн кардани видеое. вагарна барои чӣ гирифта шуд? ва ман ҳам гирифтагира бо мегӯм аз телефони бача нагирифтам. аз ютуб ки аллакай паҳн буд, аллакай публични шидагия. ин кор шида буд деюми декабр дар вегаи деюми декабри 2023 дета баъди абетода ҳамин кор шида буд деюми декабр дака. ина корам хеле хай мақсад бо ягон хеле дига худ вайш ку бугу ки ак бо шумо медонед да чӣ хелеш кунед. што би ҳамин бача мақсад ягон бачае чӣ нест се гулак дора ё вона хам хеле дилш ба ҳамин кори кадагиш сӯхтак повар кайн ҳамин айтраса ба ҳамин хонара где-то 3 километра ҳамин 3 километра ҳар рӯз барфош ҳамора зора мекард биё бурем ёрдам мегуфт мебурдем мо қатиш таксӣ мезадем мерафтем ёрдамаш медодем айлес чиш кунда мекафондем ҳамин ҳамаи кошкатуру ча ҳамаи короша ёрдам додем не пад наи занак инам хелиш када ин бачаам тоқат накард ҳамин хонаро дар дод бо истодак худаш милесо рафт ки ина ма кама мекора бигирен чӣ коре мекунем бикунем. инам хеле ака як баромади дига ки штоби одамо бифаҳманд ки хай бача бинавад нест охи мақсад ҳамин дилиш ба чизои худаш сӯхта ҳамин кора кард ака гап нест акай муҳаммад. салом алайкум акай сем шарипов ҳамун видеора биги як публикатсия ака ҳамун воқеа тасаввур кунед бародари шумо, як ҳолатай дута версия дора. одам ай тарафш мебурояд дар хатима гап мезанад, дига хе гапай, ай тараф вай мебурояд, дига хе гапай. фикра кардно дар комментария бинависен, лайк мондана ҳатман фуромӯш накунед. ин видеои ягон страш нестай ки битарсен ай лайк мондан ва видеои нава интизор бошен. ва шумо мурғо фуромӯш накунед ки ҳама тинчиде. то вақте ки набуроен, иқрор нашен коротона, эфирда хатима ё ки набуроен гап назанен. хиёл накунед ки ма тамом ҳамаи тамом шуда. ма тамом нашиде. ма ҳоло кор дорам. фаҳмидӣ? ҳар як шаги шумо ба мониторинг рафтестай. ҳар як шактон мониторинг шидестай. ҳамада хайр братҳо, то видеоҳои оянда.